салом алейкум дӯстони азиз, хуш омаден ба канали мо. Умед дорум ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, ҳозир як нуқтаи савдора ма шумода тавсия метиҳам. Дар бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 12 дарвоза духтарако, дасти чап 41 магазин. Ина духтаракои мо бисёр вақт кокн мепурсидан барои кӯдако. Марамади наболишчаш кати чихе хушрӯча чанд тара светка дора. Ино 400 сомон будан, ҳозир 200 сомон шудагиянд. Ина марҳамат, ма рақамои савдогара мемонам. Каседа доставка дар кора ёки омада диданиен, марҳамат нависеншона бо шумода мефаҳмонанд. Ҳозир ма дигар либосошонам нишон метиҳам. Ҳамаи либосошона арзон кардагиянд кӯдаконара. Мана духтарако ина ё чанди будан? 900 будан. Ҳозир чандан? Ина тамошобино 70 сомон. Качествара бинен чихе хушрӯ. Марамат зараяй 70 сомони беҳад фасонак. Каседа дар кораи чанд тара светка дора. Ирият ҳамаш ҳамин нархай. Мана ина мино ҳамаш 70 сомони шидагиянд духтаро. Скидкаи калон рафтестай, дер накунен, доставка доранд. Нависен шуна ина мирият ҳамаш 70 сомони. Ана бад и дория дига. Ана бад и тарафа бинен 100 сомона жимпирчои гванҷован ҳамаш акция рафтестай шуна 70 сомони шидан. Ана аз 100 сомон ҳамаи ҳамино ҳозир 70 сомон шидагияй. Марамат духтарако боракошон беҳад хушрӯваи качествоош ира бинен ангоркаги куртачоҳо. Хулас ина мино ҳамаш 70 сомон. Качествои нағзи нағз духтаро. Марҳамат, рақамошон ҳаст. Каседа дар кор бошад нависен, доставкаям доранд. Ба тамошобино анами пиҷако 500 сомон буд, ҳозир бошад 300 сомон шудагияй аксияда. Бинен драпови хушрӯ, материалошон ҳамаш фасонай. Мана пиҷак тройкаян ино. Мана диден чихе хушрӯ 300 сомон. Марҳамат, каседа дар корай биёен бо айпеш бинен, боварӣ дорум махултон мешава. Тамошобинони азиз, инчунин анами намуд патачоошон, киртачои хушрӯошон ҳастай, ёям аксия рафтестайшона 300-350 сомон будан, ҳозир 100 чанд шидагиянд? 180 сомонда шумо метавонед анаминора харидорӣ кунед. Бинен чихе хушрӯванд. иш бо сумка дора. Марамат, размерошон ҳастай. Чӣ тавре гуфтум, анаи боло пиҷако 500 будан, 300 сомон шидан. Инаминоям 500 будан, ҳозир 300 будан, 180 сомон шидагиянд. Ёдовар мешавем ки як нуқтаи савдои дигаram доранд дар чандум? Дар 8 дарвоза подвал тарафи Тилобозор чандум магазин? 16 магазин духтарако. Уҷадам бренд бинен духтаро беҳад бисёра интихоби анами фаточоошону костюмошон ассортиментшон зиёдай. Ман рақамошонам мемонам духтаро, шумо ки нафаҳмиден ягон чиза бо метавонед аз хичон пурсен. Хулоса иҷада бо киртачои ҳар хела доранд, фасонак, баъд бо инаи тройко ҳаста. Ёям ҳамаш арзон шидагия, на? Ино чандиян? Тройкои фасонане. Тройко 130. Тройкошон ҳар хел будай нархошон 200, 130. Ана бинен тройкача қафасон. Бори турки. Марамат, каседа дар корай духтаро. Доставка доранд, нависеншона доставка мекунанд. Ана баъд ҳар намуда обуфако доранд бинен. қахушрӯане ино. Нархошон чанди нура? Бори гванҷо. Нархош? Ино пинеткичао 50 карем. 50 сомон. Мана пинеткичако доранд. Ина макасимка доранд. Диден ана и тарафа. И тараф чанд пулиян? И тараф 70. Гванҷо борои нав ино. Мана и тараф 70 сомони. Ҳамаша 70 сомони. Мана туфли чора бинен охи. Бори гванҷо беҳад хушрӯвак. Хулоса дар духтарако дар кортон бошад, шумо нависеншона мефаҳмонандтона. Баданаи пижамачо 60 сомони шидагияй духтаро борои оригинал. Бори гванҷоа ёям. Мана бинен чихе качествои нағзакак. Беҳад фасонай качествашон. Як бор хитон бо омада муқоиса кунен духтаро, боварӣ дору маҳқултон мешава. Мана 60 сомон шидагияй. Ҳам духтарӣ ҳаст, ҳам бачагона. Инора шушта мепӯшонед кӯдакда. Ина бинен материалаш бамбукай. Мана рисункашам фасонак. Хулоса 60 сомон шидагияй. Дер накунен.
بیاین با ایپش خودتون یک مرتبه بینین. размерош جدا размерشون هستای منه دیدین با اینو سیدوش دیگرفه اینا تونوک ترکوش علاقه بهاریش هستای 80 سومون اینو با ارزان میشوند دخترکو دیدین باری новинка اجادا بعد малютко داره نه نه لباسکای کودکانه هم دارن کودکای майдада مرحمت بینن انتخابشون چه بسیاری مرحمت دخترکو دستافکا میکنن нависен шона будикчои фасон ино чанди бошан қахшруане ино чандан ҳо ваёш 70 афаҷо ана 70 сомон и чанда смокинга бинен охи духтаро ино 130 сомон барои кӯдак мана бори баҳорӣ 130 сомон ана ин зард ина ино 70 сомона мана ина кошчан ана ин 100 сомон иша бинен охи киртача баринай аҷоиб хушрӯ марҳамат аз иноям дар кор бошад метавонед нависен шуна ҳамаш фасонаи борошон качествош беҳтарин качестваяй ина пилёнкию ҳамхел чизоям доре на новорождённи ҳамаи чи ҳастай духтаро ҳар он чизе ки шумода дар кора инаи аҷалякошона бинен ино чанда мана ино 100 сомон марҳамат ира бинен 100 сомон бачагишам ҳастай духтаришам ина конверташон бисёра интихобуш духтаро нархошон чандай инам скидка ба фавсоша арзон караги 170 духтарако калготкиёи фирмаи дефне ино 60 сомонан ҳамаи ҷои бозорда ҳозир ба нархи аптови шумо метавонед анамин нуқтаи савдода инора 40 сомонӣ бигирен беҳад качествашон нағзай катушки намекунанд шута кӯдакда мепӯшонен бинен чихе интихоби зиёд доранд ҳама фасонуш ҳастай ино ай чанд сола то чанд сола 1 сола то 10 сола размер дорад мана аз 1 сола то 10 солара размер ҳастай духтаро метавонем ки мана бинен чихе расветкои хушрӯ на борои новинка ҳамаи ҳаминора шумо метавонед 40 сомонӣ харидорӣ кунед бо иша бинен чихе хушрӯвай аҷоибак фасон